салом дӯстон, имрӯз ҳам яке аз трансферҳои серсару садои вақтҳои охирро баррасӣ мекунем. Гузариши Карим Бензема аз Ал-Иттиҳод ба дастаи Ал-Наср. Мо бари шумо интервюи якчанд бозингарони Реал Мадридро ҷамъ овардем ва мебинем ки оиди ин трансфер чӣ фикру назар доранд. Биёед фаъолии худро бо лайк зери ин навор нишон диҳед. Мо ҳамеша мавзӯъҳои ҷолиб бари тамошобинон пешниҳод мекунем, ба ҳамин хотир обуна шавед. Дӯстон, рӯзи 1 феврал ду дастае ки солҳои охир шӯҳрати зиёд касб кардаанд, Ал-Наср ва Интер Майами бозии дӯстона баргузор мекунанд. Тамоми хабарҳо атрофи ин бозӣ мебароянд ва ширкатҳои букмекерӣ коэффициентҳои калон ба онҳо дода истодаанд. Шумо низ метавонед аз хизматрасонии ширкати 1x истифода бурда тамошои бозиро ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Тачфуд. Силкаи бозӣ дар комментария ба ҳама муваффақият. Дар Лигаи Арабистон футболбозон бо мушкилиҳои зиёд метавонанд дучор шаванд. Ҳеҷ набошад мушкилӣ бо мутобиқшавӣ метавонад пайдо шавад. Рӯйрост бошем, агар Ла Лига як сару гардан боло аст ва ин ҷо бозӣ фарқ мекунад. Шояд барои Бензема бозӣ бо ҳамдастаҳои наваш мушкилӣ омад, вале ӯ натавонист инро рӯйрост гӯяд. Рафтанаш аз Реал Мадридро дар ёд дорам. Ӯ ба мо чизе нагуфта буд. Ҳамагӣ аз хабарҳое ки дар рӯзномаҳо мебаромаданд огаҳӣ пайдо кардем. Бензема дар якҷоягӣ ин қарорро нагуфта буд, чун шахсияти хело пӯшида мебошад. ӯ корҳоро пинҳон нигоҳ медорад. Каримро хуб мешиносам ва бо стили худаш ин қарорро баровард. Новобаста ба ин ӯ бозингари олӣ аст ва профессионали кори худ. Ба ӯ дар дилху даста барор хоҳонам ва дастгирӣ хоҳам кард. Барои ман Бензема рақами 1 буд. Ӯ ҳамлагаре аст ки дилху даста ҳамроҳаш комёб мешавад. Ба Лигаи Саудӣ он қадар диққат надорам, вале ҳар як футболбоз қарор қабул карда он ҷо меравад. Ман пешниҳоди онҳоро рад карда дар Аврупо бозиро давом додам. Бозингарони дигар интихоби худро доранд. Ин маънои онро надорад ки онҳо интихоби хато мекунанд. Дар Ал-Наср интихоби хуби бозингарон гузаронида шуд ва Карим бо онҳо осонтар унс хоҳад гирифт. Албатта ӯ омили комёбиҳо мешавад. Якчанд сабаб метавонад ӯро ба ин қарор оварда бошад. Бензема ба Реал дар синни 20 ё 21 солагӣ омада буд, чизе ки ӯ дар даста кард ва натиҷаи голҳояш дар таърихи Реал Мадрид қайд шудааст. Тӯли 15 соли охир ҳамлагароне ки мисли ӯ тӯбро идора мекарданд хело кам буданд. Ман аз бозӣ бо Бензема хело хушҳол будам. Бензема аст. Рақами 10 ва 9 якҷо. ҳамбастагии маҳорат ва қувваи ҷисмонӣ. ӯ яке аз беҳтарин ҳамлагарони таърихи футбол шуда тавонист. Аз аввалин тамринҳо ман дарк карда будам ки ӯ бозингари беҳамтост ва бозӣ бо ӯ лаззатбахш мешавад. Вақте аз наздик ошноӣ пайдо кардем, эҳтиромам бештар шуд. Вақте ӯ дар лаҳзаҳои ҳассос қарор мегирифт, ба критикаи мардум бо маҳораташ посух медод. Талош ва натиҷаҳояш сабаб шуд ки нафарони бадбин мухлисаш карданд. Албатта Бенземаро пазмон шудам. ҳамроҳаш 11 сол бозӣ карда будем. Ман ӯро ҳамроҳи дигар бозингарон монанди Рамос, Марсело ва Криштиано Роналду пазмон шудам. Мо якҷо будем ва якҷо қаҳрамониро ҷашн мегирифтем ва ин чизҳо эҳсосоти ногуфтанӣ буданд. Тамоми умр бо онҳо пайванд мемонем. Шояд боз имкони бозӣ ҳамроҳашон дар як даста пайдо шавад. Интихоби бозингарон дар Ал-Насрро дастаҳои аврупоиам орзу мекунанд. Фикр мекунам ин лоиҳа натиҷаҳои калон ба бор меорад. ҳамеша бояд талош кард ки таъсирбахш дар бозиҳо бошӣ ва Карим маро аз рӯзҳои аввал ҳамин маслиҳатро медод. ӯ мегуфт ки зарба бояд қавӣ бошад то ба ҳадаф расад. Пайвастшавии мо хуб буд ва ҳамроҳ бисёр пирӯзиҳоро ҷашн мегирифтем. Ман барои дастгириҳояш миннатдорам ва ҳамин хел ҷавоб медиҳам ба ӯ. Агар ба бозингар фазои даста писанд наояд, ӯ бояд дарҳол вазъро тағйир диҳад. Профессионале мисли ӯ бояд ҳамеша дар бозӣ бошад. Фикр мекунам дар Арабистон ӯ муваффақ мешавад, чун ҳар сол рақобат шадидтар мегардаду ин ба фоидаи ҳама бозингарони лига мешавад. Ба ҳамин тамом дӯстон, агар Роналду ва Бенземаро боз якҷо дидан хоҳед, ҳатман ки лайк гузоштанро фаромӯш насозед. ҳамзамон нависед ки кадом бозингаронро дар Ал-Наср дидан мехоҳед. интизори наворҳои ҷадид аз канали Футбародарон бимонед. То боздид дӯстон.